салом дӯстон, хуш омадед ба канали оилавии мо. умедворам хонаободу шод ҳастед. бахшиш ки чанд рӯз видео карда натавонистам ва ин видеоҳои пеш аз ид мо дар ин ҷо ба Ашан рафта истодаем. рости гап дар Россия, яъне дар Новосибирск ман якум бор Ашанро мебинам. анами хел бо фарзандон янгам ва анами ҷиянчам оҳиста оҳиста ба Ашан рафтем. 1 соат дар пробка мондем, боз гашта раҳгум ҳам задем ва охиру оқибат мана Ашанро ёфтем. дар пеши Сибирский мол будааст. даруни Ашан даромадем, як-ду чизои даркорӣ барои торту барои пухтупаз гирифтему. боз камтаракак бачаҳо Макдоналдс даромаданд. баъд ҳамихел рафтем ба хона.
дар ин ҷо бошад мо ба хона омадем ва бо шумо як торти дени ноч ном дорад, яъне шабу рӯз мепазем. Ва барои торти мо 5 дона тухм ба як қисмаш ва 5 дона тухм дар як қисми дигараш тухм лозим аст, лекин ҳозир мо торти калон мекунем қариб 2 баробар. Барои ҳамин барои мо барои як қисмаш, як бисквиташ 8 дона тухм, 8 лошка шакар, ним қошуқча намак, 8 қошуқ орд, разрихли тел 12-15 грамм ва ванилин лозим аст. аввал сафедӣ ва зардии тухмро ҷудо карда, сафедиашро камтаракак ба сафедӣ намак рехта бо ҳамроҳии шакар то сахт шудани сафедӣ мезанем ва оҳиста оҳиста ба навбат зардиҳои тухмро ҳамроҳ мекунем ва баъдан ба орд разрихли телу ванилинро омехта карда оҳиста оҳиста ду қошуқ рехта, чӣ хеле ки дида истодаед, ана ҳамин хел аз як тараф бо винчи кофтан мегирем. духтарҳо бо винчи кофтанаш беҳад осон ва тезтар ордамон бо маҳсулот омехта мешавад. дар ин ҷо якум бисквитамонро ба лали тафтон гузошта ба тафтон мегузорем ва дуюм бисквитро сар мекунем. ман дуюм бисквитро чӣ хеле ки якум бисквит буд ҳамин хел тайёр кардам ва ба ҷои 2 қошуқ орд 2 қошуқ какао бо ордамон ҳамроҳ карда, яъне 8 қошуқ орд бояд резем. ман 6 қошуқ орд ва 2 қошуқ какао ҳамроҳ кардам ва дуюм қисмро дуюм бисквитро мехоҳам, яъне ки шабу рӯз ки ҳаст, мехоҳам сиёҳ кунам, шоколадный кунам. яъне ногуфта намонад духтаро, қошуқи ордамон бояд пурра бошад. агар пурра ки нагирифтед, масалан дар 8 тухм 10 қошуқ орд гирифтан лозим аст. дар ин ҷо бисквитҳои мо пухта хунук шуданд. акнун мо аз мобайни бисквитҳоямон тақсим мекунем ва мағзашро ба тарелкаҳо мегирем то ин ки рӯяшро баъд оро диҳем. дарунашро бинед чӣ хеле хуш рӯй пухтааст ва аз душнӣ омадааст. ана бисквити шоколадни ҳам ба мисли бисквити аввала ана михел дарунашро мағзҳояшро мегирем камтар ва 200 миллилитр шир ва 1 қошуқ шакарро омехта карда ба бисквитамон камтар дар ба ҳама ҷояш мерезем ва дар ин ҷо бошад крем аз сливки ва 5 қошуқ сахарнаи пудра тайёр кардам. ҳамаи қабатҳои тортамонро болои ҳам крем карда мечинем. аввал сиёҳ сафед, боз сиёҳ ва боз бисквити сафедро мегузорем. акнун гирди бисквитамонро бурида ки баробар кардем ва рӯяшро низ ана хел бо крем мепӯшонем ва хокаҳое ки аз даруни бисквитамон гирифтем ана ҳамин хел ба ду тарафи бисквитамон
хушк карда мерезем. шумо ҳам метавонед чунин тортро ба хонадони худ тайёр кунед. умедворам ба ҳаматон писанд меояд ва кремашро метавонед аз сливочное масло ва скушёни молоко тайёр кунед. ин бо хоҳиши шумо аст. ана бинед чӣ хел воздушни баланди хушк омадааст. дар ин ҷо бошад як намуди дигар бисквит пухтам ва ҳозир бошад оро дода истодам. чӣ хеле ки мебинед бисквити дуюми мо ҳам тайёр шуд ва хеле воздушни зебо омадааст. ман ин тортҳоро солҳои дароз тайёр мекунам. барои ҳамин бе ягон дудилагӣ гуфта метавонам ки маззааш хело болаззат аст. дар ин ҷо бошад самса карда истодем ва шумо ки медонед дар канал чанд хел самса аст. барои ҳамин рецепташро аз аввал нишон надодам. ана михел самсои мо ҳам қариб тайёр шуд. бинед аҷоиб омадааст. дар ин ҷо бошад пирашки пухтем ва намихел трубочка бо кремаш бошад аз сливочное масло ва скушёни молоко мебошад. дар ин ҷо бошад пахлава ҳам пухта тамом кардам. пахлаваро ҳам чӣ хеле ки мебинед дар рӯяш асал молида истодам. паҳлаваи зебои бо лаззати мо ҳам тайёр шуд. дар ин ҷо бошад мидови торт пухта истодам. барои мидови торти мо 200 грамм сливочное масло, 3 қошуқ асал, 1 пачка разрыхлитель, 1 стакан шакар, 8 дона тоқ, ванилин ва орд лозим аст. дар аввал анамихел равған, асал ва разрыхлителро дар оташ об мекунем. камтаракак то ҷӯшиданаш нигоҳ медорем ва мегирем. камтаракаки хунук шуд оҳиста оҳиста бо навбат маҳсулотро рехта маҳсулотҳоро хамири на он қадар сахт тайёр мекунем ва ба яхдон ба муддати 30 дақиқа мегузорем. баъд аз ним соат хамирамонро аз яхдон гирифта ба 8 қисм тақсим карда мепазем. кремашро бошад аз заварной крем ва сливочное масло истифода бурдам.
коржу низ пухта тамом шуданд. дар инҷо бошад кулча молида истодам. чӣ хеле ки мебинед, кулча ҳам барои худамон ва ҳам барои заказ. тортҳоро низ ҳанами хел аст, ҳам барои худамон ҳам барои заказ аст. хамири кулчаро ба ҳазур намерасонем. чӣ хеле ки мебинед, кулчаҳои мо ҳам тайёр шуд. чӣ хеле кулчаҳои зебо омадааст. вақте ки беҳад кам буд, тортҳои мидовиро то охир ба навор гирифта натавонистем. дар инҷо бошад модарам барои мо аз Тоҷикистон тӯҳфаҳо заказ карданд ва омада расид куртаҳои мо. чӣ хеле ки мебинед, дар инҷо пилисосича мегуфтанд. дар Тоҷикистон агар ба хотиратон бошад, ҳамин хел пилисосича заказ карданд барои 3 оила. ва дар инҷо бошад куртаҳои дӯхта, яъне куртаҳо материал гирифта дӯзонда фиристоданд. намихел курта барои янгам аст. куртаи янгаам. куртаҳои мо яххеланд ва танҳо куртаи модарам камтар дигархелтар аст. инҳо курта бо почааш барои хона ва барои духтарчаҳо бошад. намихел чӣ хеле ки нишон додам, куртаҳои атлас бо почаош. раҳмат модарҷон барои тӯҳфаҳо. худованд аз шумо розӣ бошад. хело ба мо писанд омад. дар ин ҳавое ки гарм мешавад, намихел куртаҳои паплин салқинак аст. бахшиш духтаро, видео ки имрӯз беҳад дароз шуд, ҳамаи пухтупазҳоро нишон дода натавонистам. агар ба шумо писанд омада бошаду рецепташро фаҳмидан хоҳед, боз дар комментарияҳо метавонед нависед ва ман дар влогҳои оянда ё ин ки алоҳида рецептҳоро худо хоҳад мепартоям ба канал. ва ногуфта намонад, раҳмат ки моро тамошо мекунед, раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. лайкро низ фаромӯш насозед ва агар имконияташ бошад, видеоҳои моро ба ёру дӯстонатон падилитсия кунед, чунки дастгирии шумо
ин пешравии ҳар як мо занони тоҷик мебошад. хайр дӯстон, то видеоҳои дигар дар амони худо бошед.